графики функцияҳои квадратӣ, масалан дар инҷо соддатаринашро гирем. y баробари x квадрат бигзор бошад. Барои расмашро кашидан мо чӣ кор мекунем? Ҷои x ҳама ададҳоро мемонем. Аз 0 саркарда -1, -2, -3, -4, -5 ва баъд тарафҳои мусбат мебарем. Чӣ хеле ки мебинем, шакл ҳама вақт парабола аст. Ин шакли параболе аст. Ду намуд ҳаст. Метавонад парабола ба боло нигоҳ кунад ё ин ки парабола ба поён нигоҳ кунад. Ин ҳама вақт ба чӣ вобаста аст? Агар мо функсияи квадратӣ дошта бошем, ин ҳама вақт ба коэффициенти x квадрат вобаста аст. Агар x квадрат коэффициенташ a аз 0 калон бошад, ба боло нигоҳ мекунад. Агар a аз 0 хурд бошад, ба поён нигоҳ мекунад. Лекин ҳама вақт шакли парабола ҳамин аст. Барои кашидан албатта ки мо ҳама нуқтаҳоро бояд намонем. Роҳи осон бояд бошад. Роҳи осон чи аст? Чӣ хеле ки мо шаклро дебароем, якчанд нуқтаро агар ёбем, мо функсияи графикаи параболаро, квадратиро кашида метавонем. Ва ин нуқтаҳо чи ҳастанд? Якум, ин нуқтаи буриш вақти хати x-ро кай мебурад. Ҳамонро ёфтам. Агар мо ягон функсияи квадратӣ дошта бошем, бигзор ax квадрат bx ҷамъи c бошад. Барои нуқтаи буришро ҳаминро ёфтан, нуқтаи вақти x-ро буришро ёфтан, бигзор x1 ва x2 гирем. Инро кай чӣ ҳисоб мекунем? Ин бо ёрии модули квадратӣ ky ба 0 баробар аст. Чӣ хеле ки мо медонем, ин нуқтаҳо координатҳои x1 ва 0 дорад ва x2 0 дорад. Яъни y дар онҷо 0 аст. Бояд инро кор кунем барои ёфтани нуқтаи буриши дар тири x. Дуюм, чӣ лозим аст? Хатои буришо боз ин лозим аст, вақте ки y тири y-ро кай мебурад. Барои онро ёфтан чӣ кор мекунем? Агар мо чӣ хеле ки медонем, дар инҷо x 0 аст ва y як нуқтаи y аст дар инҷо. Бояд ҳамонро ёбем. Барои ёфтан мо x-ро ба 0 баробар мекунем ва вай y1-ро меёбем. Яъни хатои буриш бо тирҳои x ва y 1 ва 2 лозим аст. Се, ина бояд дар аввал бояд мегуфтам, мо бояд ба коэффициенти a нигоҳ кунем. Агар ин мусбат бошад, ба боло нигоҳ мекунад, агар манфӣ бошад, ба поён. Ин яъни асосӣ аст. Ино бигзор 0 гирем. Ба ишорати a бояд нигоҳ кунем. a аз 0 калон ё a аз хурд аст. Ва дар инҷо агар се гӯем, се чи аст дар инҷо? Ин хати тир. Ин хати симметрия аст. Яъни парабола симметрия аст аз рӯи ин нуқта. Ин нуқта муҳим аст. Ин қуллаи баландтарин ё поёнтарин барои графики мо. Ин нуқта байни x1 ва x2 аст. Барои ёфтани он мо чӣ кор мекунем? Ин хати симметрия ёфтан -b тақсими 2a. Яъни коэффициенти x ва коэффициенти a лозим аст барои ёфтан. Ва ин чӣ хеле ки мо медонем координата дорад x ва y. X-ро бо ҳамин меёбем. Y барои ёфтан ҳамин ададро мегирем, ба функсияи худтон мемонем. Баъд нуқтаро пайваст мекунем. Яъни се нуқта асоси лозим аст. 4 нуқта дар инҷо шуд. Баъзе вақт се мешавад. Нуқтаи буриш бо x, нуқтаи буриш бо y ва қулла. Ин поёнтарин мешавад. Ин вобаста ба a аст ё баландтарин шуданаш мумкин аст. Вақте шумо 4 нуқтаро ёфтем, пайваст мекунем, параболаро меёбем. Масалан, бигзор як функсия содда гирам. x минус 1 x ҷамъи c бошад. Вақте ки мекушоем чӣ мешавад? x квадрат ҷамъи 2x минус c. ҳамин функсияи квадратӣ дорем. Расмашро чӣ хел мекашем? 1. Бояд диққат кунем. Коэффициенти x квадрат чи аст? 1 аст. Ин мусбат аст, яъне функсияи шумо ба боло нигоҳ мекунад. 2. Нуқтаи буриш бо x. Вайро чӣ хел меёбем? Яъни x минус 1 x ҷамъи c кай ба 0 баробар аст. Яъни бо ёрии формули квадратӣ истифода бурда метавонем, ё ин ки инҷа маълум аст x 1 аст ё ин ки x минус c 1 аст. Бигзор инҷа 1 бошад ва минус c дар инҷо бошад. Ин нуқтаи буриш бо x. Се бо y хати буришро бояд ёбам. Барои онро ёфтан мегӯям ки агар
x با 0 баробар бошад, y мо ба чанд баробар мешавад? Яъне ба функсияи мо мемонем ҷои x 0. Дар ин ҷо агар 0 монем, чӣ мешавад? 0 квадрат ҷамъи 2 зарби 0 минус 3 ин баробар мешавад ба минус 3. Яъне y мо ба минус 3 баробар аст. Яъне y-ро мо дар нуқтаи минус 3 мебурем. Минус 3 бошад. Дар ин ҷо мебурем y-ро. Баъд қулларо бояд ёбем. Қулла чӣ хел меёбем? Хати симметрӣ. Мо гуфта будем x-ро бо минус b тақсими 2a меёбем. b дар ин ҷо чӣ аст? 2 коэффициенти x, яъне минус 2 минус аз формула мебиёяд. a чӣ аст? 1, 2 зарби 1. ва аз ин ҷо маълум мешавад ки минуси 1. яъне қулла мо координата дорад x ва y. x-ро ёфтам минус 1. барои y-ро ёфтам минус 1-ро мегирем. ба функсия мемонем. функсияи худамон мемонем. ин мешавад y баробар аст ба қавсу агар монад минус 1 минус 1 минус 1 ҷамъи 3. ин мешавад минуси 4. яъне минус 4. биёед дар ин алоҳида нависам. қуллаи мо ин қуллаи пасттарин мешавад, чунки ба боло нигоҳ мекунад. минус 1 минуси 4. биёед дар ҷойгир кунем. минус 1 минус 4 дар ин ҷо мешавад тақрибан. ва ин нуқтаро пайваст мекунем. мо медонем ки боло нигоҳ мекунад. нуқтаро чӣ кар пайваст мекунем? анҷа сар мешавад. ва қулла бояд биёем, баъд ба боло меравем. ду нуқтаро бояд бурам. ин аст графики функсияи квадратӣ.